ҳар нафаре ба варзиш машғул буда ҳамеша тандуруст, нерӯманд, чусту чолок ва рӯҳану ҷисман солим мебошад. Варзиш боиси дурӣ ҷустан аз омилҳои номатлуб мегардад. маҳз бо ҳамин мақсад муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт чорабинии солимгардониеро таҳти унвони «Падар, модар ва ман» оилаи варзишӣ роҳандозӣ кард. хонандагони синфҳои ибтидоии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон яъне 23 февралро бо шӯру шавқ интизор мешаванд, зеро ҳамасола дар арафаи ин ҷашн онҳоро чорабинии ҷолиби варзишӣ таҳти унвони «Падар, модар ва ман» оилаи варзишӣ интизор аст. имсол ҳам мусобиқа дар сатҳи баланди ташкилӣ гузаронида шуд. иштирокчиён бо завқ дасти падару модарашонро дошта хостанд собит созанд ки оилаи онҳо беҳтарин аст. чорабинӣ аз 4 давр иборат буд. дар марҳилаи якум сафедпӯшон пирӯзӣ ба даст оварданд, вале дар даври дуюм сурхпӯшон таносубро барқарор сохтанд. дар рақобати сеюм бошад сафедпӯшон маҳорати баланд нишон дода ба пеш баромаданд. хурсандии онҳо дер давом накард, зеро натиҷа боз баробар гардид. дар даври охирин ки бояд аз ҳар ду гурӯҳ як нафари ҳарчи зиёд вазни худро аз замин мебардошт, узви гурӯҳи сурхпӯшон пурқувваттар баромада ғалабаи дастаашро таъмин намуд. ба гуфти масъулин, баргузории чунин чорабиниҳо риштаи меҳри байни волидайну фарзандро қавитар сохта онҳоро боз ҳам наздиктар мегардонад. Во-первых, всех хочу поздравить с наступающим праздником, Днем защитника Отечества. У нас уже повелось, что мы каждый год проводим эти соревнования «Папа, мама, я» спортивная семья, потому что только игры, только совместные игры детей и родителей сближают. Я надеюсь, что этот день для них останется в памяти, потому что родители бросили все свои дела, особенно мамы, и присоединились к нам и провели, пускай будет 2 часа, но это были 2 часа самые незабываемые. Спасибо всем. равоншиносон низ бар он ақиданд ки ширкати якҷоя дар чунин мусобиқаҳо имкон медиҳад то кӯдакон волидони худро аз дигар ҷониб шиносанд. волидон низ аз ширкат дар ин мусобиқа болидарӯ гардида як бори дигар ба дунёи кӯдакӣ рафтанд ва барои шод гардонидани дили фарзанд тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ доданд. ما خیلی خرسندیم که ما همین ورزش با اشتراک کردیم. دخترچم خیلی خرسند اشتراک کرد. ما میخوایم که با هم خیلی بسیارتر همین چیزی ورزش شود که ما اشتراک کنیم. این همه فرزندا خرسند. پدر و مادر هم ما یک جای خرسندیم که ما همین مسابقه رو در استفاده بردیم و منم مشق کرده ما خرسند. мақсади асосии чорабинӣ амалӣ гардид. ҳамагон ба варзиш машғул шуданду меҳру муҳаббат ва дӯстӣ ҳукмфармо шуд.